нагиред. Одам таваллуд мешавад, нафас мегирад. Мемурад, нафас мегирад. Ҳозир метод Бутейко ман ёд метиҳам, бинед ки нафас мегиред. 15 секунд дошта меистед. Даҳан ки сар месед мебурод. Орома бини маҳкама кунед, дига нафас намегиред. Бини зер карда доред, нафас нагиред. Ҳамин давраи ковид ба ман дута машқа киса ки ёд додам, ягон кас намедонад. Ҳама баъд меред аппарати ИВЛ мемонад, асаб касал мешавад. Ман худам давлениям аз 200 баланд мешавад. Як бор шланга медорам, газ мебурад, ҳамин машқ мекунам, мефурод 140, 150 мешавад. Касе ки асабаш вайрон, мисол асабам ҷанҷол карда бошад, чанд бор ҳамин нафиса доред, спокойно мешавад. Миқдори кислород об таркиби хун барқарор шавад, ҷобаҷо. Акун насос метод средний. Ин машқҳои средний шумо бояд 10 бор кунед, ман як бор ду бор нишон медиҳам, ки шумо бояд ини қити шиш маротиба нафас мегиред, як бор сар мешавад. Машқи дигар аст. Мана як одам доктор давом шудагӣ, доктор чикор кард? Панҷоҳ кисали гирифтагӣ, толи баъди ҳозир чикор нафас мегиред? Даст бардошт дошт. Шумо дошта. Он хеш таворатон давление дошт мешавад, биёед 10 бор кунед давление. Инҷо бошад. Ҳамин машқа Ин машқа барои давление. Хош, акун машқи дигараш. Як почки бини рӯзона насб мекунад, як ки нафас мегиред. Нафас мегиред. Мебурорем. Барои тоза кардани бачаҳои мӯҳо. Рой нафас кушода мешавад. Гардиши қабати сина, ҳама ҷо ҷобаҷо мешавад. Акун пушти якдигар то мегардед. Ҳама то пушти якдигар то мегардед. Пушти якдигар ба. Ҳозир ман ин машқ не, ҳола набазд. Қатор сето қатор, як қатор. Як қатор пушти якдигар ба. Эй, ина рангам доктор. Ина, қафои якдигар пушти якдигар харигар. Шабо пеши Шабо пеши пеши Шумо ҳаматон якдигар. Ҳозир сахт сахт мезанед, ду тараф ба гашти масофа. Массаж не شیشتگی باشی دکتر ماساژ کنی چیکار نمیکنه خیلی پاچه را دراز کنی سر سر مولد تو گرسون میشه.